ҳамада салом дӯсту бародаро, бо шумо ҳастам. Ман Муҳаммадсидиқ, хуш омадед ба шабакаи Оламӣ. Бародарони азиз, нархҳои мошинҳои имрӯза аз 2000 сомонӣ сар мешавад. 2000 сомонӣ бо курси ҳозира 14000 рубл мешавад. барои ҳамин наворро то охир тамошо мекунем. Мо кӯшиш мекунем ки навори оянда мошинҳои арзон ва бештарро пешкаш шумо кунем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки наворро дар имо ва дигар шабакаҳои интернетӣ паҳн бикунед. халос, пешакӣ раҳмат барои дастгиритон. рафтем. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, биҳои рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон мекунед. Якумин мошин Opel Sedan дар рӯдаки қарор дорад. рангаш асфалтитар мебошад, кузаш седан, приводаш пеш, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми мотораш 1.6. соли барӯши мошини 1997, ҳуҷҷатош то 02/2019, нархаш 32000 сомонӣ бо курси ҳозира 224000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрании шумо. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед. дуюмин мошин ВАЗ 2199 дар фархор қарор дорад. рангаш сиёҳ мебошад, приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6. соли барӯши мошин 2004, ҳуҷҷатош 1 сола ҳай, нархаш бошад 10000 сомонӣ бо курси ҳозира 70000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрании шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бародарони азиз, дар таги ҳамин видео ссилка мешавад. дар ҳамун ссилка дароед, дар вақти регистратсия кардан олам нависед, зиёда аз 1000 рубл ба шумо бонус медиҳанд. сеюмин мошин ВАЗ 2114 мошин дар Москва қарор дорад. приводаш пешай, кузаш хечибек, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо бензин, мотораш инжектора. соли барӯши мошин 2006, ҳуҷҷатош то 27.04.2019, нархаш бошад 120000 рубл бо курси ҳозира 10000 сомонӣ мешавад. савдо мешавад, алиш мешавад, бо мошинҳои Тоҷикистон буда. барои маълумоти бештар телефонҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. чорумин мошин бародарони азиз, барои шумо сюрприз. лайкҳои бо видеоро фаромӯш намекунем. рафтем. ЛуАЗ 969 ҳамаи мошин аз нол сабират кардагия, тамоми запчастош навай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бениҳоят ҳолаташ хубай. балонош чӣ гунае ки мебинед навай. тамоми запчастош навай. мошин дар душанбе қарор дорад. рангаш норанҷиай. приводаш пеш ва қафоай 4 балон кор мекунад. нави сӯзишвориш танҳо бензин. ҳуҷҷатош кӯҳнаҳа, яъне ки ҳуҷҷат карданаш дар корай. нархш боша 25000 сомонӣ бо курси ҳозира 175000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. телефонҳои Россия ва Тоҷикистон. ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. панҷумин мошин Дайво Тико. бародаро ки бисёр хоҳиш кардед, Тико марҳамат. мошин дар шаҳри Нав қарор дорад. рангаш кабуд мебошад, приводаш пеш, кузаш хечибек, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо газ, объеми мотораш 1.1. соли барӯши мошини 1995, нархш боша 15000 сомонӣ бо курси ҳозира 105000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрании шумо. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шашумин мошин ГАЗ 2410 мошин дар Истарафшан қарор дорад. рангаш сафеди шир мебошад.
приводش пешай, кузаш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо бензин, объеми мотораш 0-10-4, соли бароши мошини 1995 мебошад. Нархаш 2000 сомонӣ бо курси ҳозира 14000 рубл мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфт соҳибаш. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мутаассифона ба мо як суратча равон карданд. дӯстони азиз, бо ҳамин навори мову шумо ба охир мерасад. агар хоҳед ки бо мо сипосгузорӣ бикунед, дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед, то ин ки аз видеороликҳои нав бехабар намонед ва аз мошинҳои арзон ва беҳтар. лайкҳои бо видеоро фаромӯш намекунем. мо кӯшиш мекунем ки мошинҳои арзон ва бештарро пешкаш шумо гардонем. шахсоне ки мошин ё ягон хона ё ягон техникаи бо арзиш дошта бошед, бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқаи вайбер равон бикунед. сарбаландӣ, хонаободӣ, тани саҳат, имони мустаҳкам бо ҳар яке шумо хоҳонам. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. хай ҳаматонда. шахсоне ки мехоҳанд онлайн чипҳои ҳавопайморо дастрас намоянд ва запреташонро тафтиш кунанд, ба ин авиакасае ки ман ним сол шудааст ба шумо тавсия медиҳам, занг занед ва аз номи канали оламӣ салом расонед. ҳатман